дӯстон, хушхабар барои тамоми муҳоҷироне, ки дар Федератсияи Россия кор мекунанд ва документҳояшон мушкилӣ дорад. Пас мо ба шумо Акай Баҳодурро тавсия медиҳем, ки беҳтарин шахсият аст ва тӯли чанд сол дар ин соҳа кору фаъолият дорад. Агар дӯстони азиз ба шумо регистратсия, патент, ННН, СНИСТ ё трудовой договор ё мигратсиони карта дар кор дошад, марҳамат ба Акай Баҳодур муроҷиат кунед. Иншоалло ки ҳама корбора документҳоро тахт карда медиҳад. ва аз номи канали мо дӯстон Насим Теҷа ҳатман салом расонед. салом алайкум бардори азизи ман. Бариқат шумо боз як гавли фурӯшӣ қарор дорад дар вилояти Хатнон, ноҳияи Хӯросон, ҷамъи диёти Айнӣ, деҳаи Ҷавонӣ, яъне ки бардоро айни роҳи шоҳраи Бохтар Душанбе мо гӯта як мумкин 1 километр омада бошем ҳамчунин дурун. Хонаи навбати мо бардоро беҳад ҳавли калона айнон куни дарозаи ҳамҷо сар мешава. Хеле омадаги бардоро то охири ҳами сем блока хай кӯчаи зиндагӣ мекунанд, овам доранд, шланкати ҳам вобастаи бардори азиз. Хулоса ана ина хе медурем хона дар 40 сотиқ замин бародаро ҷойгирай. Мардуми Хӯросон уяле Қызылқала ҳаракат кинена беҳад ҳавли калона бародаро у болудам бо камтарак ҷо дора. Ина оғлом айми сои мулкай оғлом ҳамаш ай сои мулкай дета 7-8 хона дора бародари азиз барои зиндагӣ мекардагӣ. Ина алохонаай вош оғли гуспандар бо мисоли наиш барои гои калона ина заборис ираҳаш бародаро беҳад мека ҷои зоруда бародаро ё оби кул дар нужда цана мекунам бародаро кул дорон ё шланг дорон арбаи шланг об меошон бародаро устаношон ҳам хеле омадаги он дарахто қати иҷам аҳамиёай. Инаи хонуай бародари азиз иш анҷомхонаи стария хай мақсад мешаваш истифода бурда як ранга бор кунӣ ростаки гараҷай ҳавли полнисту яшкакадаги бародаро анака бародаро биёин дуруни хонуро нишонатум аҳамҷа бугумтон як уҷра ду уҷра уҷрашта дута дурун ба дурун 4та қати уш 5та уш 6та обшим дар инҷа 6 уҷра ана хонаай инаи ама анҷомхонае ки мисол гуфтам она уҷа хай уҷа кабинети Гитлер мешава. Хулоса бародаро чифри бобокетай хона сохтагия мисол ина ҳамаш кришаш конвертай қоидави ина ягон камбуди надора. Инаи тарафш бародари азиз бачаҳои Хӯросон уяле бачаҳои Кӯйбеш шумо да қарибай наздикай марҳамат занг бизанен ина бо хела ҳизмам дора бародари азиз дарахтора харидистен аимсои мукай ама хел омадаги бародаро инаҷа шуна бо ус рафтагиай. Хулоса ай 40 сотиқам ба фикрам ки зиёдтаи кам нест онам замини поёна моям бо ина пасои овшон поёнда бародаро мебрая мерава. Ина гарачай ай хонуро дидем гуфтам ки чилияч хели нестай мисол ина ана пишра бо хона дора бародари азиз ҳозир уҷашам бо нишон медем. Хона ғишти қонқатиам бардаро ана бародари азиз ана инаи и тарафи дигаришай иҷа раметона ки дута оила ам даже бихара инаҷа да як калидор ду хонаай ина бо парашкухни дора ҳозир ина бо нишон метавон мақсад ки чӣ хел ҳамҷара дута када мешава. Ина бардаро инаи пара ина хоно отдельниай ина байнда заборае ина допустим инаҷа мием ина дарча уна дарозаи калонш бародаро агар ду оила ки бигираш метавона ки ҳамихе раҳ куна ишаи пара зиндаӣ куна ишаи тараф зиндаӣ куна мақсад дарошон ҳастай ина граница ҳамихе омадагӣ то бо соҳибмулк мисол ма ҷоиша ки нафаҳмидам натонистам фаҳмода шумо да соҳибмулк нишон метабо вақте ки номроша мемонам занг мезанем омада мебинем ина бардаро нигоҳ кунем то унамо агароти ҳамсоя границаша дидестена анам хе 4 кунҷа истанаш инаи хел омадаги бародаро инаҷа бо як оилаи дигар ҳам ҷокунӣ мешавад беҳад калонай бародаро хона ина бачаҳои уялисити лайкора мезанем ина бародари азиз инаҷа даку ҳамиҷа бо пушти ҳами хонао кати ҳами хел рафтагиай ира вақте ки омаден ҳамаш мисол чизе ки да ҳуҷҷатай ҳуҷҷатияй соҳибмулк худ шумо да нишон мета ҳамаи ҳуҷҷатҳои 100% дора ина бимкарам падарка мекунем ира падарка мекунем каси бихара ина бимкарам падарка мекунем бародаро ина кабинети Гитлер дига ай пара. Хулоса бародари азиз нака барои чи баландӣ биромадам ки рашотона бигирен беҳад калони хушрӯа ина ҳами хел калонаки хушрӯай ина
гарени калонда поён рушка кадагия иҷа замини овияй бародари азиз ов доран мисол шланг ов меояд как нада мисол пасов доран хулоса бародари азиз адрес як борга такрор кунам вилояти хатнон ноҳияи хуросон ҷамоати диҳоти айни деҳаи ҷавонӣ бародари азиз дар шораи бохтар душанбе даста рафтан ба мақсад қарор дора иҷа ана точкаи зур будай бародари азиз ҳаракат кунен кадоме ки дар номраи соҳиби мулк занг зада наметавона ба номраи 1882850 занг бизана ана адреса пони пра мегемтон мехонара мебинен номраи соҳиби мулкам мемонам ватсап шам мемонам занг бизанен омада бибинен бачаҳои кӯйбеш бачаҳои хӯросон уяли қизилқала ҳаракат кунем беҳад хонаи калони хушрӯай барои гомӯкунӣ мисол барои зиндагии оянда чиста ай сабаби ба дигар ҷо кӯчидан хонара дар савдо мондагиам дастгирия фаромӯш намекунем боқӣ дар амони худо бошем дӯстони азизи ман бародаро бахшиши зиёд нархи хонара абилият накардан мо хайр гуфтем бародаро соҳиби мулк меяд ки нархи хона мақсад ина 40 сотиқ 8 дар хона ҳамин қа чизе ки дидем мисол оғола ина мисол ҳама чи ям дидестен ҳамаш овам дора светам дора 600,000 сомон мега бо ягон маслиҳат кардан мешава бардоре ки аз ноҳияи рӯдакиен яъне ки айленский район агар ягон тадам хеле ҷои кушоди хушрӯ калон дар кор боша барои далнеши фермерӣ ягон кор кардан соҳиби мулк мега ба ҳавли ивазам мешава фақат дар ноҳияи рӯдакӣ шумо я дигара хонатона меоен мебинен ай пеш бояд маслиҳат мекунем боқӣ дар амони худо бошен дӯстони азизи ман то навори оянда